кӯшиш кунем ки ана ҳамин он анъанаҳо, он меросе ки аз аҷдодонамон мондааст, аз қадимон айём монда, аз падару бобоёнамо, аз модаркалонҳомо, аз модаронам мондааст, мо бояд инҳоро идома диҳем. Зеро ки имрӯз ҳаёти мо фаровон аст. Ҳама шароит муҳайё, маҳсулоти хӯрданӣ ҳам хеле фаровон аст. Мо бояд аз ҳамин маҳсулотҳо, аз ҳамин лаҳзаҳои зиндагӣ бояд истифода барем ва шукр кунем ки дар ҳамин даврони истиқлол зиндагӣ ба сар мебариму барои мо ҳамаи шароитҳо муҳайё аст.